ҷамъомади дуҳафтаинаи таълимию тамринии мунтахаби Тоҷикистон дар шаҳри Дубай, Аморати Муттаҳидаи Араб ҷараён дорад. ҳадафи ин машқҳо омодагии даста ба марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 мебошад. Ба ҳайати тими миллӣ сармураббӣ Петер Сегер 26 бозигар аз ҷумла 13 легионер даъват намудааст. ҳайати мунтахаби кишвар барои ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Дубай чунин аст: дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муҳриддин Ҳасанов, Сафармад Ғаффоров; ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов, Манучер Сафаров, Даврунҷон Эргашев, Сиёвуш Асроров, Зоир Ҷурабоев, Аҳтам Назаров, Алиҷон Караматуллозода, Далер Имомназаров, Меҳрубон Каримов; ним ҳимоятгарон Алишер Ҷалилов, Парвизҷон Умарбоев, Эҳсони Паншанбе, Амирбек Ҷурабоев, Комрон Турсунов, Муҳаммадҷон Раҳимов, Шаҳром Сулаймонов, Шервонӣ Мабадчоев, Парвиз Боқӣ Охунов ва Алиҷони Айнӣ; ҳамлагарон Шериддин Бобоев, Шаҳром Самиев, Манучер Ҷалилов, Нуриддин Ҳамроқулов. Аз миёни ин 26 бозигар 23 нафар ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2023 интихоб мешаванд. тамринҳо дар Дубай дар як рӯз 2 маротиба дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён доранд. ҷараёни баргузории тамринҳо ба ман хеле писанд аст. ҳар рӯз ба ҳайат футболбозон, хусусан легионерҳо оҳиста оҳиста ҳамроҳ мешаванд. аз Федератсияи футболи Тоҷикистон миннатдорам, ки барои баргузории машқҳои дастаҷамӣ дар Дубай мусоидат намуданд. дар умум аз тамринҳо ва футболбозон қаноатманд ҳастам. ба ситоди мураббиёни дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам 2 мутахассиси дигар илова шуд. Мутахассиси 40 сола аз Черногория Владимир Крунич мураббии тарбияи ҷисмонии тими миллии Тоҷикистон таъин гардид. қаблан ӯ бо Петер Сегер дар тимҳои миллии Афғонистон ва Малдив кор кардааст. Крунич дар аҳди Миодраг Радулович низ масъули омодагии ҷисмонии бозигарон дар тимҳои миллии Лубнон ва Мянмар фаъолият намудааст. ҷои охирини кори Владимир Крунич тими миллии Ироқ буд, ки дар он ҷо ба мутахассиси ҳолландӣ Дик Адвокат кӯмак мекард. ҳоло дар тамринҳо на ҳамаи легионерҳо ширкат меварзанд. аксари онҳо пас аз анҷоми чемпионатҳояшон ба сафи тими миллӣ мепайванданд. владимир Крунич яке аз мураббиёни баландихтисос ва кордон мебошад. бо футболбозоне кор кардааст, ки дар дастаҳои Атлетико Мадрид, Монако ва ғайра бозӣ карданд. умедворам, ки Крунич метавонад дар баланд бардоштани тайёрии ҷисмонии бачаҳо кӯмак берасонад. баъди анҷоми ҷамъомади таълимию тамринӣ дар Дубай, тими миллии Тоҷикистон ба Бишкек рафта дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023 дар гурӯҳи F 3 бозӣ анҷом медиҳад. рақибони тими мо Мянмар, Сингапур ва Қирғизистон хоҳанд буд.